Лабай раис. Ҳа ҳа мана мана рафсиям аз заправка ба. Ҳозир хона медарам мерам. Ҳозир ман аввал номерам телефон мекунам. Хуб шеф ҳозир ҳозир мерам. Ма зана ҳам ту даро кюр-код ки оплата мекунан ҳам ту 10 литр бензин. Зер-код ки? Кюр-код хумога худашон мефаҳмад. Хис дарам. Да. Да, да, тез ра. Ҳа, хумога. Алло. Ҳа раис. Ҳа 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 мерам охи. Наход ман наравам охи. Мана мана буромдам қариб. Ассалому алейкум. Ман ба 10 литр бензин. Потом шавҳарам гуфтанд ки инҷо QR-коди хумоки оплата карда мешаса. Албатта, хойдагар посттерминалҳоям ҳай. Да? Набошад ман ба 10 литр бензин. Якта чиза гуфтам онам. Бензинома адинанги камагар қимат шуд имрӯз. Набошад ман ба адинанги шезид. Чӣ хел адинангиш? Ҳамин рӯз қимат шуда? Дина қимат набуда? В чём проблема адинанги шезид? Мана чектам тутам. Раҳмат. Вай, ин QR-коди хумоки фақат заправка карда мешавад ё ягон чиз харида мешавад? Не, ҳама чизе кемҷӯ бошад харида метавонед шумо. Да? Ҳа ҳа, ҳамо динанги отчётҳои фирсондим ҳамаша. Додаш, дирик шои? Ҳозир телефон мекунам, ҳозир. Ай, дастам. Гирид, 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 гирид. Ай, худо. Ту чизе харид кардӣ? Ай, ой. Ин чизе гапи, занак? Доз исти, доз исти. Ин телефонтон. Мана ин чекаш. Ту чизе харид кардӣ? Ба худо додаш гӯш кунед, ман усу рафтам ягонта пул додагим не. Худо шамта мен телефонтона гифта тит-тит кард, тамоман яктин пул додагим не, ҳаққоне, бахтонга. QR-код ки супурдими? Ҳа. Ҳамай пул ҳамаш тит-тит. Ҳай харита хона бакари, ҳа? Мехӯрем ина. Антифриз зеба мегирӣ. Ин барои мошини. Ман ина бо компот гуфтия. Ҳай, чӣ ҷумшоӣ мекуна? Рафтем. Ҷумшоӣ мекунӣ? Рафтем, ҳа? Анҷомотон намешавад.